раҳбари Бонки Миллӣ гуфт, ба хотири танзими бозори пулӣ ва молӣ ва коҳиши шиддати болоравии доллар, Тоҷикистон аз Чин 1 миллион юан мегирад. Рӯзҳои наздик як миқдор аз ин маблағ ба бозор ворид мешавад. Нурмуҳаммадзода гуфт, ба муомилот баровардани юан барои тоҷироне ки аз Чин мол ворид мекунанд имкон медиҳад бидуни мушкил пулҳояшонро мубодила кунанд. Ин барои таҷруба аст. Агар дидем ки юан вазъро тағйир дод ва мушкилии сокинонро осон кард, бештар ба муомилот мебарорем, афзуд ӯ. Дар моҳи сентябри соли ҷорӣ Тоҷикистону Чин як созишномаи навро ба имзо расонданд, ки бар асоси он тоҷирони тоҷик имкон доранд мустақим пули миллии сомониро ба юан иваз карда аз Чин молу маҳсулот ворид намоянд. Тибқи ин созишнома, ҷониби Чин дар муддати 3 соли оянда ба Тоҷикистон тақрибан 3 миллиарду 177 миллион юан мубодилаи 500 миллион доллар медиҳад. Тасмими ворид кардани юан пули миллии Чин ба муомилот дар бозорҳои Тоҷикистон дар ҳолест, ки рӯзҳои ахир қурби ғайрирасмии доллар дар сарофиҳои душанбе ба 7 сомониву 40 дирам дакак хӯрд ва ҳоло Бонки Миллӣ қарор бастани ҳамаи сарофиҳоро содир кардааст. Дар моҳи майи соли равон, дар пайи якчунин афзоиши босуръати қурби доллару евро, раисҷумҳур Эмомалӣ Раҳмон тамоми роҳбарони Бонки Миллӣ бо шумули раиси он ва ҳамаи муовинонашро барканор кард.